дуруд бинандагони азиз, имрӯз яъне 10 ноябр дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун рӯзи милисия қайд карда мешавад. Бинобар ин мо тасмим гирифтем аз сокинон пурсем ки дар ин рӯз ба кормандони милисия чӣ таманниёте доранд. падари ман коркуни орган будам, худо раҳматшон куна. имрӯз рӯзи иди падарҷон будааст. ҳамаи коркунони ҳифзи ҳуқуқро бо ин иди касбияшон аз самими дил табрик ва муборакбод мегӯям. бигзор бошанд ки мо ором бошем. ҳамин милисияҳо ин чашми рости давлат аст. ино набошад дар кӯча обошо бисёр мешавад. барои ҳамино ҳаст мо тинҷу осуда зиндагӣ мекунем, тинҷу осуда хоб мерем. сад бор шукр бо ин рӯзи идаш аз самими дил табрик мекунам ҳамаи милисияҳоро. хай саломат бошанд, обод бошанд. меҳнати ҳамоное ки каму беш тинҷаю дар роҳҳои мо нақлиётҳо камтар ғам метиҳанд. ҳамин кора неки фаромӯш накунанд. камтар ҳам саховата нигоҳ кунанд ки бисёр ҳаму нақлиётҳои ҷамъиятиро ғам метиҳанд, роҳ наметиҳанд. ҳамина ба назар гиранд. ман ба ободӣ, тани сиҳат, осмони соф, тинҷӣ дар хонадоншон бигзор саломат бошанд. рӯзи милитсия муборак. ҳамаи кормандони милитсияро ба рӯзи идашон табрик мегӯям ва дар корҳояшон муваффақиятро орзу дорам. ҳамаи кормандони ҳифзи ҳуқуқро ба ин рӯзашон табрик мекунам. барояшон саломатиро хоҳонам ва дили рустамона, шуҷоат, далериро хоҳонам ва сипосгузорам ки ватани моро, сарзамини моро ҳимоя мекунанд. рӯзатон муборак. ба ҳамаи кормандони ҳифзи ҳуқуқ саломатӣ мегӯям. баракат ба касб коршона баракат биванд. саломат бошанд. фақат порядкая мекунанд тамом. хай худо хушбахтшон кунад, зарплатаҳошонро зиёд кунанд. рӯзи милисия муборак бошад.